ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои риши мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор аз баргаштани худ хабар дод ва ҳамчунин эълон кард ки дар муҳорибаи навбатии худ ӯ барои камарбанди вазни сабуки UFC меҷангад. биёед суханҳои Макгрегорро гӯш мекунем. дар муҳорибаи навбатӣ ман барои унвони қаҳрамонӣ меҷангам ва барои ман умуман фарқ надорад ки дар ҳамон лаҳза кӣ соҳиби камарбанд мешавад. хоҳен ё не, аммо ин чизро қабул мекунед, навиштааст Макгрегор. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин кор имконпазир аст. чӣ хеле ки ҳамамон медонем UFC чанд маротиба чунин корҳоро кардан ва боз такрор карда метавонанд. ҳамчунин агар дастин Паре Чарлз Оливейраро шикаст диҳад, пас 100% гуфта мешавад ки ӯ барои муҳориба зидди Конор Макгрегор розӣ мешавад. оиди ин чиз худи Паре гуфта буд ки зид нест, ки боз бо Макгрегор як муҳорибаи дигар гузаронад. худи Макгрегор бошад то ҳол мегӯяд ки ӯ бо Паре кори нотамом дорад. барои ҳамин дӯстон, агар ки Конор Макгрегор дар ҳақиқат баргарда, фикр мекунам ки чорум муҳорибаи ӯ бо Паре имконпазир аст. аммо дӯстон, ин хоҳиши Конор Макгрегор аст барои камарбанд ҷангидан. аз ташкилоти UFC чӣ нақша дорад, менеҷери машҳур Али Абдулазиз хабар дод. чанд рӯз пеш Али Абдулазиз, Ҷастин Гейҷ ва Дана Вайт вохӯрӣ доштанд. баъди ин вохӯрӣ Али Абдулазиз интервю дод ва гуфт ки довталаби навбатӣ барои камарбанди UFC кӣ шуда метавонад. довталаби навбатӣ Ҷастин Гейҷ мешавад. фикр мекунем ки Бенеил Дариюш бо Ислам Махачев муҳориба мегузаронад. фикр мекунем ки мо аввал муҳорибаи Бенеил Дариюш ва Ислам Махачевро мебинем ва баъд тақрибан моҳҳои мард Ҷастин Гейҷ барои унвон меҷангад, гуфтааст Абдулазиз. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Али Абдулазиз менеҷери ҳам Ислам, ҳам Ҷастин Гейҷ ва ҳам Бенеил Дариюш аст. барои ҳамин чӣ гуфтанашро медонад. ҳамчунин Али Абдулазиз оиди муноқишаи Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Гейҷ ки рӯзҳои наздик дар Твиттер рух дода буд, фикроша баён кард. аллакай чанд сол мешавад ки бисёри одамо мегӯянд ки ман ба ҷои ҷангуварро дар Твиттер ин суханҳоро менависонам. Ҳабиб ва Ҷастин бо якдигар муносибати хуб доранд. онҳо якдигарро эҳтиром мекунанд. ин тиҷорат аст, мефаҳмед? ҷангуварро чизе ки хоҳанд мегӯянд, аммо ҳар ду онҳо якдигарро эҳтиром мекунанд. ман дар Твиттер ба ҷои ягон таи онҳо ягон чиз наменависам. агар ба одамо чунин суханҳо маъқул бошад, пас бигзор ки гуфтан гиранд. пеш ман дар Твиттери Ҳабиб ба ҷои ӯ менавиштам, то ин ки ҳақиқатро ба ҳама расонам. аммо акнун ӯ забони англисиро хуб ёд гирифтааст. барои ҳамин кӯмаки ман дигар ба ӯ лозим нест, гуфтааст Абдулазиз. яке аз варзишгарони машҳури тоҷик, дукарата финалисти ташкилоти PFL Лоиқ Раҷабов гуфт ки муҳорибаи навбатии худро дар кадом ташкилот гузарондан мехост. биёед суханҳои Раҷабовро гӯш мекунем. ҳозир ман агенти озодам. ман шартномаи пешинаи худро бо ташкилоти PFL ба Али Абдулазиз равон кардам, то ин ки ӯ тафтиш кунад ки шартнома ба анҷом расидааст ё не. ҳамчунин худи ман дигар дар PFL баромад кардан намехоҳам, аз сабабе ки дар як сол ту бояд дар он ҷо чанд муҳориба гузаронӣ. аммо нағз худро барқарор кардан наметавонам. ҳозираш да намедонам ки чӣ кор мекунам, аммо фикр мекунам ки бояд мағлубияти худро маҳкам кунам ва кӯшиш мекунам ки ба UFC равам. Али Абдулазиз ба ман гуфт ки якчанд идеяҳои хуб дорад. ӯ ба ман гуфт ки якчанд ҷангуварҳоро ба UFC пешниҳод кард, аммо UFC ин ҷангуварҳоро қабул накарданд ва гуфтанд ки барои мо ин ҷангуварҳо шавқовар нестанд. барои мо Лоиқ Раҷабов шавқовар аст. аллакай чанд маротиба мешавад ки онҳо худашон тасдиқ мекунанд ки Лоиқ барои мо шавқовар аст. барои ҳамин ман бояд мағлубияти худро маҳкам кунам. фарқ надорад ки дар кадом ташкилот. ман ба Али гуфтам ки ту худут ин чизро хуб мефаҳмӣ, ту дар ин кор мутахассисӣ. барои ҳамин ба шартнома назар карда кор мекунем. мағлубиятро маҳкам карда ба UFC меравем. аммо агар ки ягон ташкилоти дигар ба ман шартномаи хуб пешниҳод кунад, шояд ки ман ба он ҷо равам, чунки ман медонам ки UFC маблағи кам пешниҳод мекунад. аммо ман орзу мекунам ки дар UFC баромад кунам.
не ки агар дигар ташкилотҳо пешниҳоди хуб карда тавонанд, пас он ҷо мерам, гуфтааст Раҷабов. ва дӯстон, аз суханҳои лоиқ Раҷабов фаҳмида мешавад ки ӯ орзуи ба UFC рафтан дорад, аммо кадом ташкилоте ки ба ӯ пешниҳоди хуб кунанд, ба ҳамон ҷо меравад. ва дӯстон, ин чизро фаҳмида мешавад. бисёри ҷангварон ба UFC барои чемпион шудан мераванд ва лоиқ дар вазни сабук баромад мекунад. акнун худатон фикр кунед, Тони Фергюсон, Ислам Махачев ва боз чанд ҷангвари дигар тӯли чанд сол мешавад ки дар UFC баромад мекунанд, аммо то ҳол барои камарбанди ҳақиқӣ ҷангидагӣ нестанд. Алоиқ Раҷабов боша аллакай синни солаш аз 30 боло шудааст ва барои то ба камарбанд рафтан ба ӯ чанд сол лозим мешавад ва махфӣ нест ки UFC аз баъзе ташкилотҳои дигар дида камтар маблағ медиҳад. барои ҳамин, агар Лоиқ Раҷабов чемпиони UFC шудан хоҳад, пас UFC рафтан барои ӯ маъно дорад. аммо агар 1-2 соли дигар баромад кардан хоҳад, пас бояд барои худ шартномаи беҳтарин бо шароитҳои хуб интихоб кунад. дӯстон, худи шумо Лоиқ Раҷабовро дар кадом ташкилот дидан мехостед? ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канал обуна шавед то боздид хоноободу сарбаланд бошед.